тоза нигоҳ доштани на танҳо хона, балки кӯчаву хиёбонҳои шаҳр вазифаи ҳар яки мо аст. Аз ин лиҳоз як гурӯҳ волонтерон тасмим гирифтанд, ки минтақаи хиёбони Исмоили Сомониро аз партовҳо тоза намоянд. Фотимахон Низомиддинова волонтери фаъоли ташкилоти ҷамъияти Мир мебошад. Ӯ пайваста аз тренинги омӯзишии ин ташкилот вобаста ба лоиҳаи хурди навиштаи худ кулли волонтерони ташкилоти мазкурро сарҷамъ оварда шанбегӣ барои тоза кардани хиёбонҳои шаҳр эълон намудааст. Ном бурда толи 10 сол аст, ки дар кумитаи маҳаллаи Сирдарё кор ва фаъолият мебарад. Как волонтер кумитаи маҳаллаи Сирдарё ман 10 сол инҷониб кор мекунам. Ана имрӯз мо ҳамун шанбегӣ ташкил карда бо ҳамроҳи сокинон ҳам ободонии шаҳр ҳамин рӯз ҳамин як шанбегӣ ташкил карда барои тайёрӣ ҳам барои иди Наврӯз, чунки ин иди Наврӯзи мо иди умумиҷаҳонӣ қабул карда шудааст ва меҳмонҳо ҳар як давлат мебиёянд. Барои ҳамин ҳаракат кардем, ки ҷое ки меҳмонҳо мебиёянду ташриф меоваранд ҳамин ҷоҳова тоза озода бошад. раиси кӯчаи Сангин Полвонов ва инчунин раиси собиқадорони ҷангу меҳнати маҳаллаи Сирдарё Санавбар Каримова низ ҳамчун волонтер дар ин ташкилоти ҷамъияти Мир фаъолият мебарад. ӯ аз соли 2006 инҷониб дар ташкилотҳои гуногун хизмати волонтерӣ кардааст. Ба гуфти Санавбар Каримова, мақсад аз гузаронидани ин шанбегӣ ободонии шаҳр мебошад. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар бораи волонтерон дар боби 3 зикр шудааст, ки ташкилотҳои ҷалбкунанда бо тартиботи муқаррар намудаи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақомоти давлатӣ, мақомотҳои иҷроии маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунӣ, шаҳрак ва деҳот дар иҷрои тадбирҳо оид ба рушди фаъолияти волонтерӣ ҳамкорӣ менамоянд. мо имрӯз итмом гирифтем, ки ҳамин рӯзи шанбегӣ гузаронем бо аҳли маҳалла, калонсолон, ҳамин ҳайкали Сомониро ба шанбегӣ гузаронда истодаем. мо мақсади мо ободии шаҳр, ободии маҳалла. барои ҳамин дар ин ҷо мо ҳамин шанбегиро гузаронда истодаем. аввал раиси занони ҳамин кӯча будам, баъд раиси маҳалла шудам, дар раиси кӯчаи ҳамин Сангин Полвонов шудам ва 3 сол мешавад, ки 4 сол мешавад, ки ман раиси собиқадорони ҷангу меҳнати маҳаллаи Сирдарё мебошам. ман маҳалли Хорпур Раҳматбоев Донком 71 сола барои ободонии маҳалла тайёри Наврӯзи аҷанба ҳама ҷоя озода каросем, тоза каросем. зиёда аз 20 нафар нафақагирони маҳалла ҳар ҳафта барои тоза кардани маҳалли зисти худ шанбегӣ мегузаронанд ва имрӯз бошад онҳо ҳамчун волонтер дар ташкилотҳои ҷамъияти Мир ҳамроҳ шуда барои тоза кардани хиёбони Исмоили Сомонӣ омаданд. Ташкилоти ҷамъияти Мир кӯшиш дорад то дар оянда низ баҳри пешбурди фаъолияти волонтерон лоиҳаҳои ҷолиб гузаронад.